ҳамошо кунем баҳордарҷонови ман айнаи подписчики Автолайф хитики ай ноҳия ёвон омадагия шав шидагия ине ки мо мошинира реклама мекунем бибинам бародарҷоно подписчико ай ёвон чӣ хел омадагиян най поликои покиза маҳкамам гирифтагиян ира мебарем мега хона даян моикаш мекунем баъд мезанем ки қатъи чӣ холи рӯдуш падарка най чӣ холои оригинали аликантара қатъи кожа тариё то қада Автолайфа нига кунем чӣ хел хов рафтагияй ина нига кунем бо аями чихол як тай дига гирифтам қатъи рӯдуш падарка нига кунем чихолаи бам айҷош маҳкам мешава ё 1.5 сол гарантия дорам худат медонӣ ба гиҷо биёй ба Автолайф биё баҳордарҷоно ё ҳамаш барои шумоам биёин иншоалло барои шумо беҳтариношам бо айда и яки сами лучи качества шай итари оли качества ягон ҷода неста ёин мечаспонем метем ту